мардумии Хитой ба Тоҷикистон ба таври ройгон 300 000 вояи ваксинаи коронавак дод ва 300 800 адад сӯзандору шоми 20 июн бо кӯмаки ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой ба душанбе оварда ва ба ҷониби Тоҷикистон супорида шуданд. вояҳои фиристодаи Хитой бояд 2 дафъа гузаронида шавад ва барои эмгузории 150 000 шаҳрванди Тоҷикистон кифоят мекунад. дар маросими қабули ваксинаҳо дар фурудгоҳи душанбе вазири тандурустӣ Ҷамолиддин Абдуллозода таъкид кард ки илми имрӯза собит намудааст ки маҳз бо роҳи ваксинатсия пеши роҳи бемории коронавирус гирифта мешавад. кӯмаки Хитой дар чорчӯби барномаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ бо номи ковакс ки таъмини одилонаи кишварҳо бо ваксинаи зидди коронавирусро ба ҳадаф дорад расонда шуд. Тоҷикистон моҳи март бо шарофати ин барнома аз деҳлии Индустон 192 000 вояи истеҳсоли ширкати AstraZeneca ворид карда буд, вале баъдан ба далели бад шудани вазъи эпидемиологӣ дар Индустон душанбе дигар натавонист аз он ҷо ваксинаи бештар бигирад. мақомоти вазорати тандурустӣ мегӯянд душанбе ҷиҳати гирифтани ваксинаи русии Спутник низ музокирот пеш мебарад, вале ҳанӯз маълум нест ки тафовуқи мушаххасе дар ин бобат бо Москва ба даст овардааст ё хайр. то имрӯз дар Тоҷикистон 116 341 нафар вояи якум ва 15 034 нафар вояи дуюмро қабул намуда, дар умум 132 075 нафар бо ваксина фаро гирифта шуданд.